намоишгоҳи 12-уми байналмилалии китоби душанбе ноширону адибон аз кишварҳои Тоҷикистон, Федератсияи Русия, Ҷумҳурии Мардумии Чин, Ҷумҳурии Исломии Эрон, Ҷумҳурии Туркия, Ҷумҳурии Узбекистон, Ҷумҳурии Ҳиндустон ва Туркманистонро дар Осорхонаи Миллии Тоҷикистон ба ҳам овардааст. Дар ин чорабинии муҳими фарҳангии даврони соҳибистиқлолии ин навбат беш аз 40 ношир зиёда аз 5000 китобҳои тозанашри худро дар риштаҳои адабиёти бадеӣ, адабиёти кӯдакона, осори илмӣ, таърихӣ, фалсафӣ ва фарҳангу иҷтимоиёт барои алоқамандони китоб ба намоиш гузоштаанд. аз азал халқи тоҷик китобдӯстдор ва мутолиакунандаи китоб мебошад ва маҳз ҳамин китобдӯстдорӣ аст ки имрӯз дар ҷаҳон тоҷикон бо китобҳои худ муаррифӣ шудаанд. ҳамин гуна намоишҳои байналмилалӣ боиси ҳамкории мутақобилаи матбаъаҳо мегарданд. дар баробари ин нависандагон, шоироне ки имрӯз дар тоҷикистон ҳастанд метавонанд бо кулли давлатҳои дунё китобҳои худро пешниҳод кунанд, онҳо мақому манзалати байналмилалӣ гиранд ва аз китобҳои дигар хонандагони тоҷикистон метавонанд ки китобҳоро харидорӣ кунанд, бинанд ва аз фарҳангу тамаддуну илми давлатҳои хориҷа бархурдор бошанд.